Барка выдохнул. И Барка не забил! Етимов! Браво! Ох, каков Рустам Етимов! Шикарная игра голкипера Ростова. И счет остается прежним. 0-0. Очень эмоциональный момент. Такой хороший впрыск адреналина сейчас дополнительный для Ростова. салом рафиқон, умедворем ҳамаи шумо хуб ҳастеду саломат. одатан мо бо хабари хуш наздатон меоем, аммо имрӯз хабари мо оиди танқид нисбати бозии Ятимов аст. мухлисони дастаи Ростов бозии футболбози тоҷик Рустам Ятимовро танқид намуда, баргашти дарвозабони худро талаб намудаанд. акнун муфассалтар. дӯстон, тамошои бозиҳои ҷолибу ҷаззоби футболиро бо 1x шавқовартар гардонед. фаворитҳои худро интихоб карда, фоидаи пулӣ низ ба даст оред. он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони тоҷикистон бошад то 8000 сомони бонус дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд пешниҳод мешавад. ссилкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. 7 феврал дар Аморати Муттаҳидаи Араб бозии охири ҷоми Премер-лигаи Русия миёни дастаи Ростов ва Зенит баргузор шуд. бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба нафъи петербургиҳо анҷомид. мухлисон бозии дарвозабон Рустам Ятимовро хеле бад ҳисобида тақозо намуданд ки дарвозабони собиқ Сергей Писяков баргардонида шавад. дар ин зимн ба мухлисон бозии бозингари ҳайати асосӣ Николай Камличенко ҳам писанд наомад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ мухлисон қайд карда ки давидан як тараф истад, Камличенко ҳатто роҳ ба зур меравад. хоб, бояд гӯем ки голи ягонаро аз дастаи Ростов Максим Радченкои 17 сола ба ҳадаф расонид. гарчанде бохт насиби ростовиҳо бошад ҳам, дар умум бозӣ ҷолиб буд. мухлисон ҳамчунин назар доранд. ба ҳар ҳол Ростов тавонист як мавқеъро гирад ва ҳоло ин даста дар ҷадвали мусобиқаи Премер-лигаи Русия дар ҷойи ҳафтум қарор дорад. бори дигар фаъолияти Рустам Ятимовро ба хотир меорем. Рустам Бобураҳимович Ятимов дарвозабони дастаи Ростов ва мунтахаби кишвар аст. футболбоз 16 июли соли 1998 дар Нижну Новгороди Русия ба дунё омадааст. бозингар тарбиятгирандаи дастаи ФК Волга ба ҳисоб меравад. Ятимов соли 2018 дар дастаи Истиқлол фаъолият намуда 92 бозӣ гузаронидааст. аз ин ҳисоб 39 бозӣ бидуни гол ба анҷом расидааст. портали ҷумҳуриявии спорт стиҷи қайд мекунад ки Ятимов чемпиони 6 каратаи Тоҷикистон ва 4 карата дорандаи ҷом ва суперҷоми кишвар аст. бо пироҳани мунтахаби Тоҷикистон Ятимов 42 бозии мунтахабро гузаронидааст. фаъолияти худро дар Ростов аз соли 2024 оғоз намудааст. Ятимов дар мавсими 2024-2025 дар 10 бозии Премер-лига иштирок намуда 4 бозиро бидуни гол ба охир расонидааст. иқрор шавед ки ин ҳам натиҷаи бад нест. дар охир гуфтан мехоҳем ки мо боварӣ дорем ки ҳоло бурдбориҳои голкипер дар пеш аст. инҷо мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр то дидори навбатӣ.